ما در خانه شرایطی نداریم که من قطعی دو کودکم در خانه ایوب استم، در خانه خودمان استم. مثال برادرم هم ایوبن، مادرم کسل قندم پوچه‌شون بریدگی‌اند. таманно холмуродова 5 моҳ мешавад дар манзили шавҳари собиқаш дар ноҳияи ёвон маскун шудааст. мегӯяд соли 2022 хонадор шуда баъди 2 сол оила фурӯ пошидааст. таманно аз ёвон ба дафтари радиои озодӣ дар душанбе омада хост мушкили худро расонае кунад. من فرزندو را عیقیبم بردگی نیستم. فرزندو ای خونی اوان و یه مورا ره نمیتندم خونه به همین قپول داریشون به همین قیکی مثال گویا که خیلی آبرومندن نمیتونن مورا ره داده در کخونی مرا نمیمونن که برام اوقات کنم. وقتی ده حولی میگردم پدرش گپای بسیار میزنم من خاطری کلام بدنش خب میکنم نه که بسیار مرا غم دادستن در خونه با تمامی مقامات محروشانه ایستگیم. таманно мегӯяд бародари шавҳари собиқаш ӯро таҳдид кардааст ки аз давои сокин шудан дар хонаи шавҳари пешина даст кашад. در حالت مسکون مثال من همین وقتی نامره که دادم برای یک دختر ای مکتب رو آوردم فقط نامری هم معلمه را در خانواده همسایه دادم و یا گرفتن خیلی خودشون فرزندشون ای مکتب رو آوردن قطعه معلمه مصلحت کردن سپرافکه گرفتن برو آوردن. وقتی که من برای مسکون رفتم هیور مرا فریاد کرد پیش از سود آمدن گفت که فکرات خوش رو کن اگر که حاضی بدروی مسکون انتخاب کنی ایرا بدون که میرم همین کاری کردگی تمام در میلیتسون میگم گفت بین که چی کارود میکنن تا بجانی خودت بازی کردسته گفت قدیمه همین خوبترش که انتخاب نکم مسکونه ما تا در 10,000 سامان میتیم بگی برای قفای زندگی خودت بشه. من گفتم که نه من جای رفتن ندارم من همین مسکونه انتخاب میکنم. меҳровар абдуллоев бародари бахтовар абдуллоев шавҳари собиқи таманно ки худро блогер номид ва дар интернет баъзе наворҳояш дида мешавад нахост дар ин бора суҳбат кунад. вай фақат гуфтаҳои таманноро беасос номид вале омодаи суҳбат дар рӯ ба рӯи дурбини озодӣ нашуд. бахтовар абдуллоев шавҳари собиқи таманно гуфт пули алименти фарзандонро ҳар моҳ пардохт намуда ва омода буданд ба таманно манзил харанд вале худи ӯ инро нахост. чизе ки ин зан рад карда мегӯяд борҳо чунин ваъда доданд вале иҷро накарданд. таманно дар як маркази саломатӣ бо маоши 1500 сомонӣ кор мекунад ки барои таъмини зиндагӣ кофӣ набудааст. дар ин ҳавлӣ танҳо як ҳуҷраро ба ӯ доданд. мехоҳад ҳуҷраи ӯро комилан ҷудо карда дар байн деворе кунанд ё ҷои дигаре ба ӯ сарпаноҳе диҳанд то аз таҳдиду таъқир халос шавад. من هر مبارزه‌ای که برده‌استم هر سختی را که پشت سر کردم و به خاطر فرزندام کردم. тибқи омори расмӣ танҳо дар нимаи аввали соли равон дар тоҷикистон беш аз 4000 оила барҳам хӯрдааст ва маскун шудани занҳо дар манзили шавҳари собиқ аз мушкилиҳои печидаест ки солҳост ҳалли худро намеёбад. одам аз фазое ки дар он ҷо зӯроварӣ буд камбудӣ буд мисол он қадар онҳо худашонро хушбахт хушҳол ҳис намекарданд бо ба ҳамон гӯё ки фазо бармегарданд. ба он фазо ки баргаштан албатта ягон ҷои хубаш нест чунки он фазо бо таъсири худашро мерасонад бо мумкин ки бадтар мешаваду беҳтар нест. ин равоншинос мегӯяд беҳтар аст дар масъалаи чӣ гуна будани аҳволи занони маскуншуда дар манзили шавҳари пешина таҳқиқоте анҷом шавад ва аз нигоҳи қонунгузорӣ низ масъала ниёз ба баррасӣ дорад. бар асоси қонунҳои тоҷикистон зан пас аз гирифтани талоқ ҳақ дорад дар он манзиле ки ҳамчун келин ворид шуда буд маскун шавад. тибқи қонунҳои ҷорӣ талаби онҳо барои сукунат дар хонаи собиқ шавҳар қонеъ мешавад аммо аксаран рӯзгори талхе доранд ва мисли таманно ғарқи андешаанд ки чӣ кор кунанд.